ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки доруҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, шумо метавонед доруҳои даркории худро аз ширкати шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. доруҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбешавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Bellator 275 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки дар ин турнир варзигари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳҳоров бо рекорди 8-0 зидди Бред Ҷонс бо рекорди 17-3 муҳориба мегузаронад. бояд гуфт ки муҳориба дар вазни 61 кг мегузара ва 8-ум муҳорибаи турнир хоҳад шуд. турнир имшаб, яъне шаби 25 ба 26 феврал аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали Паҳлавон пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар поёни навор. мо ба Хуршед муваффақият ва ғалабаи дурахшон орзумандем. ҷангвари вазни сабуки UFC Боби Грин рақиби худ Ислам Махачевро ҷангвари дилгиркунанда номид. Махачев рақиби хуб аст, чунки ӯ 9 ғалабаи пайдарҳам дорад. агар танҳо оиди ғалабаҳои ӯ гап занем, пас ӯ феъли чемпионӣ дорад. аммо ба назари ман дар ММА муҳим он аст ки чӣ гуна ту маҳсулоти худро мефурӯшӣ. мо ҳамамон ягон чиз мефурӯшем. аз тамошобинон боша, аз ҳама хубтарашро пайдо карда харидорӣ мекунанд. ислам кори метонистагии худро мекунад. аммо рости гап, ин чиз хеле дилгиркунанда аст. бигзор ки ӯ рақибони худро фавран шикаст диҳад. аммо дар чунин ҳолат ҳам ин чиз дилгиркунанда аст. ман бошум кӯшиш мекунам ки онҳоро шод ва ҳайрон кунам. шояд ки Ислам Махачев аз қатори чемпионҳост, аммо ӯ ҷангвари хеле дилгиркунанда аст. ягон кас муҳорибаи ӯро тамошо кардан намехоҳад. онҳо парво надоранд. маро хоб мебарад вақте ки муҳорибаҳои Исламро тамошо мекунам, гуфтааст Боби Грин. дӯстон, фикр мекунам ки Грин бо ин суханҳои худ Ислам Махачевро эҳсосотӣ кардан мехоҳад, то ин ки Ислам дар вақти муҳориба дар стойка бо Грин ҷанга. ва ман фикр мекунам ки Ислам ин суханҳои ӯро ҷиддӣ қабул намекунад ва аз рӯи нақшаи худ меҷангад. ногуфта намонад ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Боби Грин аллакай шаби 26 ба 27 феврал баргузор мегардад, яъне пагоҳ. президенти IMC Fight Night Камил Гаджиев шаби гузашта интервю дод ва гуфт ки муҳорибаи Нурулло Алиев ва Абел Турухилио моҳи март баргузор намегардад. моҳи март Нурулло дар ташкилоти мо намеҷангад, чунки ба назари ман мо барои ташкил кардани ин муҳориба омода нестем. ҳозир аз ҷавоб дида савол бисёртар аст. буд идея ки бо Таварес барои ӯ муҳориба ташкил кунем. ҳозир бо Абел Турухилио, аммо ҳозирашда розигӣ нест, турнир нест. сабаб дар он аст ки ин муҳориба танҳо муҳорибаи индустриявӣ аст ва на барои ҳама тамошобинон аст. ин муҳориба барои мухлисони тоҷик аст ва ман мухлисони тоҷикро дӯст медорам, аммо ба ҳар ҳол танҳо бо мухлисони тоҷик дур рафта наметонӣ. ман фикр мекунам ки намояндагони Нурулло шитоб мекунанд ва аз кори ношуда хабар медиҳанд. барои ҳамин ин муҳориба ҳозирашда нест, гуфтааст Гаджиев. ва дӯстон, худи Нурулло Алиев дар ин суханҳои Камил Гаджиев чунин ҷавоб дод. мухлисони ман барои ман мотиватсия ва бародаранд. ба наздикӣ иншааллоҳ ҳама маро дар кор мебинанд. интизор шавем бародарон, навиштааст Алиев. дӯстон, худи шумо дар ин мавзӯъ чӣ фикр доред? оё ташкил кардани муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Абел Турухилио барои ташкилот фоидаовар аст ё ин ки дар ҳақиқат фоида оварда наметавонад? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.